ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умед дорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анами хел ва юра нишон диҳам паплинои бо амхе сангчо бо анами нусхаи плюс минус меган амхели нусхая 220 сомон санги хамиллионаш. Яъне сангош хамиллионай, як либосаш 220 сомон. Кадомаш ки санги сваровскиян, сваровскиош 200 сомонай. Ина марҳамат. Нархи донаша гуфта истодам, касе опто мегира бо арзон мешава. Анаям сваров эваяй хамиллионай сангаш, санги хамиллионаш 220 сомон як либосаш. Ина марҳамат. Ино ҳамаш хамиллионан. 220 сомон, анай рангшам 220 сомон. Иям хамиллионай, иям амин нарх 220 сомон. Илёнай бо анаинаш бошад дӯстони азиз 200 сомон штагиай. И сангаш сваровскияй. Баъд иҷада бо як тигри дигам будай. Анаям 200 сомонай сангаш сваровскияй. Диде? Гулаш нахс. Иш 220 сомон. Санги хамиллион. Анаинам даш бошад 200 сомон. Иш сваровский. Кадомаш ки дӯстони азиз 200 сомонияй, инош дониста бошад ки сангошон сваровскияй. Ина бине. Хушрӯи сваровскияй. Вале аз сабаби ки ами санги хамиллион қиматтарай пачкаш, барои аму нархаш камакак фарқ мекунад. Анамиам хамиллионай 220 сомон. дӯстони азиз, дар Русия ва дар дохили Тоҷикистон доставка дорем, метавонед нависед. Анаин хамиллион сангаш 220 сомона. Анаинаш бошад 200 сомон. Инаш 200 сомон. Игли навай. Бинед паплини дубайский. Анаи хамиллион 220 сомон. Бинед чихе хушрӯ. Анаи гулшам. Беҳад фасон и 200 сомонай. Сангаш сваровский. Аз наздик бо беҳад хушрӯ. Анаинаш бошад доинг. Диде? Анаин доинг 200 сомон. Либосаш. Инаш 220 сомон. И медонед материалш ранги креп бамбук. И материалш чия? Дубайский будай. Ина махиёлам креп бамбукай. Ана баъд аз анаи ҳастай. Ино 220 сомониян дӯстони азиз. Чӣ тавре ки мебинед хамиллиона. Ина медонам ака дар видео шумо фарқ карда метавонед сваровскиша ё ин ки хамиллиона. Ба ҳар ҳол ман ҳар як ташак ба шумо гап мезанам ки кадомаш сваровский, кадомаш сангаш ваяй хамиллион. Ана ин намудаш бошад 200 сомон. Касе опто мегира бо арзон мешава. Инашам амхе паплин доингай, доинги гулмайда. Баъд анаи нусхаҳо ҳаст. Ино агар дар хуртир дошта бошад, нусхаҳои шолкои 650 сомонаян. Ду ранг дорад. Анаи намудаш 200 сомон, инаш бошад санги хамиллион дорад 220 сомон. Аз блески хамиллиона нишон диҳам, ана бинеда ҳар ранг мезана. Ана ин сваровскиш бошад як рангай. Дидед? Инам хамиллион 220 сомон. Паплини дубайский. хулоса дӯстони азиз, кадомеш ки дар кор бошад дар рақамҳои ватсапи мо нависед, бо доставкара пурратар ма ба шумо мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. Хайр.